ҳаракати мӯътадили нақлиёт дар масофаи 300 километраи шоҳроҳи байналмилалӣ ки аз ҳудуди ноҳияҳои водии Рашт мегузарад, аз фаъолияти бо низоми муассисаҳои давлатии нигоҳдории роҳҳо вобастагӣ дорад, то ронандагону мусофирон бе ягон мушкилӣ ба макони зист ва дигар минтақаҳои мамлакат рафту омад кунанд. гузориши Дигули Маҳмуд аз водии Рашт. роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ ба масофаи беш аз 300 километраи ноҳияҳои минтақаи Рашт ва Сангвор асосан қатқати дарёи Вахшу Сурхоб ва Хингоб бунёд шуда, зимистон дар ин масири роҳҳо даҳо мавзеъҳои хавфноку тармафаро ба ҳаракати мӯътадили нақлиёт то андозае мушкилӣ эҷод мекунад. ин аст ки барои нигаҳдории шоҳроҳи зикр гардида 7 муассисаи давлатӣ бо ҷалби 240 нафар коргар ва 47 адад техникаҳои гуногун тамға роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ шурӯъ аз деҳаи Сичароғ то сарҳади ҷумҳурии Қирғизистон ва масири Лабиҷар Сангворро аз сангу тарма тоза карда ҳаракати мӯътадили нақлиётро таъмин мекунанд. дар ағбаи қарамиқи ноҳияи Лағш зимистон боришоти барф дар қиёс ба дигар мавзеъҳои кӯҳистон бештар мебошад, зеро ин маҳал аз сатҳи баҳр дар баландии 370 то 400 метр ҷойгир буда, бо мақсади нигоҳубини роҳҳои автомобилгард дар масофаи 98 километр шурӯъ аз деҳаи Сайрон то деҳаи Қарамиқ ду муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳо бо шумораи 24 нафар коргар ва 14 адад техникаҳои гуногун тамға кор карда истоданд. дар тавозуни муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Рашт беш аз 199 километр роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта мавҷуд буда. аз ин 50 километрашро асосан роҳҳои мошингарди байналмилалӣ ташкил медиҳад. бо мақсади нигаҳдории ҳолати роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ дар муассисаи давлатии ноҳияи Рашт 36 нафар коргарон бо истифода аз 8 адад техникаҳои гуногун тамға кор карда истоданд. ҳамзамон дар мавзеъҳои хавфноки шоҳроҳи байналмилалӣ ва дигар роҳҳои маҳаллӣ коргарону техникаҳои роҳдорӣ вобаста шуда маводҳои зидди лағжиш ба қадри кофӣ захира шудааст, то дар рӯзҳои боришоти барфи зимистон аз он истифода бурда шавад. дар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияҳои Тоҷикобод, Нуробод ва Сангвор коргарони идораҳои маҳаллӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ҳамеша роҳҳоро аз сангу шағал ва барф тоза карда истоданд, то рафту омади нақлиёт байни дигар ноҳияҳои минтақа қатъ нагардад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт.